Ассалому алайкум, дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда, се-чор калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз муроҷиати Рамзан Кадиров ба президенти UFC Дана Уайт. Хотиррасон мекунем, ки шаби гузашта дар муҳорибаи асосии турнири UFC 282 яке аз намояндагони клуби Аҳмад, Магомед Анкалаев, баромад карда, барои камарбанд бо Ян Блахович муҳориба гузаронд ва дар натиҷа доваро ин муҳорибаро ничья эълон карда, камарбандро ба ягон таи онҳо надоданд. Ва биён мебинем, ки соҳиби клуби Аҳмад, Рамзан Кадиров, чӣ гуфтааст. «Дана Вайт, бо ту чӣ шудааст? Ту марди хуби принсипиалӣ будӣ ку, а имрӯз боша камарбандро ба ғолиб надода, аз майдон бурдӣ. Ё ин ки политика ба қафаси UFC даромада ва аз шумо доварии ифлосӣ талаб карда истодааст? Ин варзиш аст, Дана, ростқавл мон. Аз Майрбек Хасиев ибрат гир, ки тамоми ноҳаққии доваронро пешгирӣ мекунад, доимо талаб мекунад, ки политикаро бо варзиш омехта накунед. Эй Дана Вайт, туро куҷо бурда истодааст? Чеҳраи ташкилот ва чеҳраи худро нигоҳ дор. Ба хатогии худ иқрор шав, камарбандро ба ғолиби ҳақиқӣ деҳ ва барои ин спектакл бахшиш пурс. Репутатсияи лигаи худро эҳтиёт кун», навиштааст Кадиров дар телеграм-канали худ. Дӯстон, муроҷиати хеле хуб, суханҳои хеле дуруст, аммо Дана Вайт маҳз барои ҳамин корҳояш ин қадар машҳур аст. Ӯ корҳое мекунад, ки тамоми ҷаҳон оиди ин корҳояш гап зананд. Чемпиони пешинаи Игл FC дар вазни миёна Фаридун Одилов оиди корҳои рухдода фикрҳояшро гуфт ва ҳамчунин ба мухлисони худ ва ба Шамил Завуров ва Ҳабиб Нурмагомедов ҷавоб дод. «Ман ташкилотро хуб мефаҳмам, чунки ман худам ноумед кардани одамонро дӯст намедорам. Ман аз ҳама аввал Шамил Завуровро ноумед кардам, ташкилотро, ва аз ҳама зиёд оиди бародарони худ ғамгинам, ки асос онҳоро ноумед кардам. Ҳамаи ғалабаҳои ман бо шарофати онҳост, бародарон ва мураббиҳои ман, ки дар ин ҷо нишастаанд. Ман сбори хеле хуб гузарондам ва ман дар формаи хуб қарор доштам, шарикҳои спаррингии хеле хуб доштам, аммо ман ҳамаро ноумед кардам, на танҳо худамро. Барои ҳамин худро ислоҳ мекунем. Ба мухлисони худ гуфтанем, ки ба ягон кас ягон сухани қабеҳ нанависем. Ин варзиш аст ва бо ҳама ин корҳо рух дода метавонад. Организми ман тоқат карда натавонист. Ҳамаи кор аз ҷониби Худованд аст, барои ҳамин шитобидан дар кор нест. Иншааллоҳ, ҳамааш хуб мешавад. Ман дар ин ташкилот мемонам ё не, маълум нест, чунки ман ҳоло бо онҳо вохӯрдагӣ нестам. Асос мехоҳам ба онҳо миннатдории худро расонам: ба Шамил, ба Игл FC, ба Ҳабиб Нурмагомедов ва ба Камал. Ба ҳаматон ташаккур, ки маро дастгирӣ мекардем, ва ташаккур ба ҳамаи бародароне, ки барои ман ғамхорӣ мекунанд. Иншааллоҳ, ғалабаҳои калон дар пешанд», гуфтааст Одилов. Бале, дӯстон, ин варзиш аст ва ҳама кора шуданаш мумкин аст. Барои ҳамин мо ба Фаридун муваффақият ва бурдборӣ хоҳонем. Имрӯз пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 282 маълум шуд ва мо онро пешкаши шумо мекунем. Аммо пеш аз оғоз кардан хотиррасон мекунем, ки ин чиз 100% рост нест, чунки UFC пулҳои коркардаи ҷанговарони худро намегӯянд. Ин анализи якчанд сомонаҳо аст ва онҳо тақрибан пулҳои коркардаи ҷанговаронро мегӯянд. Марҳамат, тамошо мекунем. Пулҳои коркардаи Ян Блахович 1 миллиону 300 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Магомед Анкалаев боша 780 ҳазор доллар. Пулҳои коркардаи Педи Пимблет 250 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҷаред Гордон боша 90 ҳазор доллар. Пулҳои коркардаи Илия Топурия 125 ҳазор доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Брайс Митчел боша 100 ҳазор доллар. Ана Дрикус Дюплеси боша барои ғалаба дар муҳориба зидди Дарен Тил 148 ҳазор доллар ба даст овардааст. А аз ҳама ҷанговари ҷавонтарини UFC Раул Росас боша барои ғалабаи худ 78 ҳазор доллар ба даст овардааст. Дар ҳамин ҷо, дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикр ақидаотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.